салому алайкум мардум. Мана як сар гови буғузи наздик ҳай бародаро. Якта гусала кардагай, дуюм гусалашта буғузи наздик ҳай бародаро. Карпати қирғизи. Гови карпати қирғизи ҳай бародаро. хушту тамошо кунед. нашоди саломатиш, аҳлиш ҳама ҷиҳата ягон камбудӣ надорад. барои 4 синаш хушрӯ кор карданашам ба гарантия ба кафолат метем. гова фасониша тамошо кунед. гов ҳами қадар меша бародаро. якум гусалагишда то 15-16 литр шира додаги говай. гови таҳдонай бародаро. ҳама ҷиҳата говай. гови ғавси паҳми аҷоибай. саломатиш бовар кунед лубои чия мехӯрад. саломатишам беҳад зурай. гови фасони аҳли аҷоиб. ина тамошо кунед. синаву барша тамошо кунед бародаро. ина сохти синае бародаро. ҳозир синавоша меқапем нишон метем. ина аҳлиша тамошо кунед бародаро. ина ба ҳазур мебиёи синавоша меқапи чӣ мекунӣ ягон чӣ кор надорад. барои 4 синаш хушрӯ кор карданшам гарантия метем бародаро. гови аҳлай, гови таҳдонай. иншоалло дар насиби касе боша раҳматша мегӯяд. ина ҳоли вақт дорад барои зоидан. ина халтаи синаша тамошо кунед бародаро. ҳоли як намуде ина халта синаш бародаро. як намуде сина мекунад. иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. примерно ягон 10 рӯз вақт дорад барои зоидан бародаро. 10 рӯзи дига вақт дорад барои зоидан. ина гова паҳмиша тамошо кунед бародаро. каседа маъқул шуда бошад занг мезанед, харидорӣ мекунед бародаро. мошоаллоҳ говай камбудӣ надорад бародаро. гова паҳмиша тамошо кунед. синаву барша тамошо кунед. халта синаша тамошо кунед бародаро. аввал парвардигорай гов аҷоиб говай. каседа маъқул шуда бошад занг мезанед, харидорӣ мекунед, муомила карда метем. дуюм гусалаша мезояд бародаро. буғузи наздик примерно 10 рӯз вақт дорад барои зоидан. масъалаи нархаш бошад бародаро 31000 сомонӣ. 31000 сомонӣ мегӯем. боз муомила дорад плюс дастафка дар любой ҷои тоҷикистон дастафка кара метем. 31000 сомонӣ. каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ мекунем бародаро. бародаро мана аксар гови сеюмзой, гови местни маҳаллӣ ай бародаро. маҳаллиҳои худмонай. не гусалачаш 2.5 моҳа ғуноҷинча. 2.5 моҳ шудагиай зоиданша бародаро. 17 рӯза ё 18 рӯз шудагиай буқа мондагиан. гоҳ худуш бо буқа рафтагиай. ами гусалае ки дабарш ҳай сеюм гусалаш ай бародаро. агар иншоалло насиб да гирифта бошад, буқа мондагишон гирифта бошад, чорумша мезояд. гоҳ хушту тамошо кунед бародаро. хурдан саломатиш ягон хел камбудӣ дида намешад. ҳама ҷиҳата говай. масъалаи шири гов бошад бародаро 10 литр шир дорад. 7-8 литр мегирем. 7-8 литр шабу саҳар мегирем. боқимондашам гусалаш мехӯрад. ҳоли гусалаш ай шир буромадагӣ нест бародаро. лекин алаф эм мехӯрад. гусалачаш алафхӯр эмхӯр шудагиай бо очашам мемакад бародаро. ҳозир дандонои гова тамошо мекунем. қати ҷӯшиданош. ина дандонои гов бародаро. гови ёшай. ҷӯшиданшай бо нишонтем. ҳозир ҷӯшиданоша мебинед. 4 синаи ободи осонҷӯш дорад бародаро. ина ба ҳазур меҷӯшем. осонҷӯшай. 4 синаш як хел кор мекунад. ин хели сахтҷӯш пахтҷӯш нест. мешад тамом. ширшам шири ғавси хушрӯ дорад бародаро. ина тамошо кунед. ин халта синаша тамошо кунед бародаро. ина одами гирифтагӣ иншоалло раҳматша мегӯяд. гусалаша сартен маҳкиданошам як бор бинам. ина ин маҳкиданои гусалаша бинед бародаро. каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ мекунед бародаро. ягон хел камбудӣ, ягон айбу нуқс гуфтани гап нест бародаро. ина ҳама ҷиҳата говай. ина рагардиҳош
мақсад ягон хел камбудӣ дида мешавад. гардонед. бародаро, масъалаи нархаш бошад 19800 сомонӣ. 19800 сомонӣ. боз муомила дорад. плюс дастафка каседа маъқул бошад, занг зада ба ҳазур ба дили пур харидорӣ мекунем бародаро. ина гусалаша бинем ба қувватай. о шири хуб дорад. каседа маъқулай занг занем, муомила карда метем, гирифта барака дорем бародаро. мана бародаро яксар гови дуюмзой, гови талғир, гови тоҷикистони худмон бародаро. мақсад ягон ҷо омадагӣ гов нестай. дуюм гусалаша нав зоидагиай. гусалачаи чорнепиёстири ала зоидагиай. гусалачаш модача бародаро. 10 литр шир дорад бародаро. 7 литр ширда ба гарантия ба кафолат метем бародаро. 7 литр беғайри ҳамин гусалачаш ба гарантия ба кафолат метем. каседа маъқул шуда бошад, занг зада харидорӣ мекунен. аҳли осонҷӯш ягон хел камбудӣ айбу нуқс надорад бародаро. хӯрдан, саломатӣ, шартазанӣ 1 ҳафта ба гарантияш метем бародаро. саломатишам ягон хел камбудӣ надорад. аҳли осонҷӯшай. иншоалло говда камбудӣ дида намешавад бародаро. каседа маъқулай занг зада харидорӣ мекунен. гусалаш сатиен мака дандонша кушай. ин макиданои гусалачашай бародаро. аз дандоноша тамошо кунед. ина 6 дандони говӣ дорад бародаро. 2 дандони гусалагӣ дорад. дуюм гусалаша зоидаи говай. ҳозир ҷӯшиданошаро мебинем. ҷӯшиданош бародаро. ина айни ҳол 7 литр шир беғайри гусалат 7-8 литр додестай. мо 7 литрашда ба гарантияш метем бародаро. ина ягон хел шартазани, ягон хел айбу нуқс надорад. 4 синаи осон ҷӯш дорад. ай хафоҳои синааш тамошо кунем бародаро. ина иншоалло як оилада ширш бемалол таъмин мекунад. гирифтаги одам иншоалло раҳматша мегӯяд. ина синау бариш беҳад фасон гова. сура гардоне. ина бародаро. мошоаллоҳ гова. гардоне. салачаш модача. бародаро гова хушу тамошо кунед. масъалаи нархаш бошад бародаро 21000 сомонӣ. 21000 сомонӣ. боз муомила дорад. плюс дастафка дар лубои ҷои тоҷикистон. 21000 мегӯем. боз муомила дорад бародаро. ҳама ҷиҳата гова ягон камбудӣ надорад бародаро. иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. салому алайкум мардум. мана як сар тоза гови сиёҳкарпати қирғизӣ. сиёҳкарпати қирғизӣ говои тоза қирғизия бародаро. дуюм гусалаша нав зоидагиай. айбуқои сементал буқа рафта будааст бародаро. гусалачаи белигалов зоида додагиай бародаро. зоидагиша 3 соат мешавад бародаро. 3 соатина гусалачаи модача дорад. 3 соат шудагиай зоиданша бародаро. гусалачаи модача зоидагиай. гова хушру тамошо кунед. картинкай беҳад моли фасони аҷоиб. ягон хел нуқсу айб гуфтани гап нестай дай гов. гова хушру тамошо кунед. ашод осонҷӯшиш, аҳлиш, саломатӣ ҳама ҷиҳата ба кафолат ба гарантияш метем бародаро. якум гусалашда то 10-11 литра шира додагӣ говай. ягон хел нуқсу айб гуфтани гап нест. ҳоз ҷӯшиданашам тамошо мекунед бародаро. ина ин гусалачаш. гусалачаи аҷоиб фасонак зоидагиай. навозир ҷӯшиданашо тамошо кунед бародаро. ина 4 та синаи об боз. ина осон ҷӯш бародаро. ина 4 синаш ранги фантан кор мекунад. осон ҷӯша. ина бародаро тамошо кунед. сохти синаи гова тамошо кунед. ҷӯшида видео кардестем бародаро. ай қафоҳои синаш тамошо кунед бародаро. ина синау барша тамошо кунед. каседа маъқулай бародаро занг дада харидорӣ мекунед. гусалачаша сатем.
نه برادرو تماشا کنید. کسی در معقول شده باشه زنگ زده خریداری میکنه. مارکیدن های گوسالچش. نه برادرو این مارکیدن های گوسالچش با وقت شد تماشا کنید. دویمزای گل همی زایدگیش دویم شه گوسالچهی مادرچه زایدگیش 3 ساعت شده. 3 ساعت نه گوسالچه دارد. کسی در معقول های برادرو زنگ زده خریداری میکنه. ماشاءالله گواه. مسئله نرخش باشد برادرو 30,800 سومانی. 30,800 سومانی میگه. باز معامله دارد پلوس دستافکه در لبای جای تاجیکستان با دستافکه کرده میتین. کسی در معقول شده باشد زنگ زنه خریداری کنه برادرو. نه گوجان ای گوجان. گوی تازه. سلام علیکم مردم. من یک سر گوی دویمزوی چورنپیو سری علا زوتش باشد چورنپیو سری علا نو زویدگی گوسالچه بوقچه оригиналча зоидагӣ тоза пародаи алаи чорнапёсир зоидагӣ гова хушрӯ тамошо кунед. зоидагиша 4 рӯз шудагӣ. 4 рӯз мешавад гусалачаи буқачаи мошоаллоҳ кардагӣ. не синаву барша тамошо кунед. чочои обуди як хела дорад. стойкаи гова хушрӯгиша тамошо кунед. ягон камбудӣ ё айбу нуқс надорад. масъалаи шир бошад 14 литр шир дорад. 10 литр шир беғайр аз ҳамин буқачаш ба гарантия ба кафолат метем. 5 литр сар 5 литр бегаҳ меҷӯшем. боқӣ мондаш ҳамин буқачаш хурдестай 10 литр шир беғайри гусалачаш ба гарантияш метем. дуюмзой гова 6 дандони говӣ дорад. 2 дандони гусалагӣ. ҳозир гова ҷӯшиданша тамошо кунед. сар темак кард гусалачаш. ин маъкиданои гусалачаша тамошо кунед бародаро. ина буқачаша бинед. иншоаллоҳ ояндаш хуб аст. ина даҳанша бинед бародаро. ин дандоноша бинед. ина 6 дандони говӣ дорад. 2 дандони гусалагӣ. биёед гусалаша ман гирам ҷӯшед. ина ҷӯшиданоша тамошо кунед. ина фантан аст. фантан 4 синаш як хел кор мекунад. осонҷӯш аст. ина бародаро ҳар 4 синаш як хел кор мекунад бародаро. хапен гусалаш не сохти синаи говай бародаро. як вақта сина кати видео карда истодем. ина халта сина. ина синаша таран карда чина. ина халта сина бародаро. не синаша тамошо кунед. ина сохти синаи говай. ҳозир гова раҳгардиёша тамошо кунем. се раҳгардан сартен гусалатиша. ина бародаро ина буқачаш не говай гардоне. каседа маъқул шуда бошад бародаро занг зада харидорӣ мекунед. мошоаллоҳ говай. ягон хе камбудӣ дида намешавад. гов ҳамин қадар мешавад бародаро. дорен амҷа антар пеш кашин. ина стойкаи гова тамошо кунед. каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ мекунед. ҳама ҷиҳата говай 10 литр шир беғайри гусала дуюмзой гусалачаи буқача. нархи гов бошад бародаро 25,800 сомонӣ. 25,800 сомонӣ. боз камтарак муомила дорад. плюс дастафкаам дар лубои ҷои тоҷикистон дастафка кара метем. 25,800 сомонӣ муомила дорад. дастафка кара метем. каседа маъқулай занг зада харидорӣ кунем. беғайри гусалаш 10 литр шир гусали буқача гови дуюмзой. ина занг зане муомила карда метем. гирифта баракат ёбем бародаро. ина